анҷумани миллии расонаҳои мустақили тоҷикистон тӯли 25 сол аст ки фаъолияти худро дар пайванд бо вазъи сиёсиву иҷтимоии кишвар идома медиҳад. ин нуқтаи назари бархе аз ширкатдорон дар маросими таҷлил аз 25-солагии таъсиси ин созмон буд. тӯли ҳамин 25 соли фаъолияти Нансмит ҳам ба ҳамин шакл яъне ҷараён дошт. он ҷо ки фаъолиятҳо як фазои нисбатан боз буд, Нансмит ҳам ба ҷуръаттар ба назар мерасид. он ҷо ки масалан мо ҳолатҳоеро доштем ки масалан бояд садо баланд мекард вале хомӯширо интихоб кард. ва ин яъне ки боз ҳам бармехӯрад ба ҳамон ки яъне созмонҳои чун Нансмит умуман созмонҳои касбӣ ба набзи умумии ҷомеа аз набзи умумии ҷомеа ранг мегиранд ва дар пай он фаъолият мекунанд. бархе хабарнигорон ва масъулини расонаҳое ки дар шароити гуногуни ҷомеа ва ҳимояти ҳуқуқӣ ниёз доштанд мегӯянд аз кӯмаки анҷумани миллии расонаҳои мустақили тоҷикистон бархурдор буданд. ман аз дигарҳо намехоҳам ёдовар шавам, лекин дар мисоли масалан судбозиҳое ки ҳафтаномаи фараж дошт, судбозиҳое ки ҳафтаномаи самак дошт, судбозиҳое ки нашраи мануту дошт бо шахсиятҳои гуногун, структураҳои гуногун, сохторҳои гуногун, ҳамеша Қаршибоев бо мо дар бари мо буд. ҳамеша кӯшиш мекард ки барои мо адвокат интихоб кунад. Адвокат ҳайд аз ман беҳтар медонӣ ки бепул ягон адвокат кор намекунад. Нансмит маблағи ҳамон адвоката пайдо мекард ва онҳо бевосита дар солҳои гуногун моро дастгирӣ мекарданд. дар тоҷикистон созмонҳои зиёде фаъолият доранд ки ба омӯзиш ва тарбияи рӯзноманигорон машғуланд. яке аз вазифаҳои анҷумани миллии расонаҳои мустақили тоҷикистон низ дар ҳамин самт аст. бо вуҷуди ин бархе рӯзноманигорон бар инанд ки баъзе аз ин созмонҳо танҳо барои дарёфти грантҳо таъсис ёфтаанд ва на ҳамашон дар тарбияи рӯзноманигорон воқеан нақш доранд. албатта хизматҳои Нансмитро дар соҳаи омӯзиши рӯзноманигорон фаромӯш кардан дар кор нест, зеро тренингу семинарҳои зиёде ки аз ҷониби Нансмит гузаронда мешуданд, пеш аз ҳама барои сатҳи савод ва малакаи касбии рӯзноманигорони ҷавонро барои баланд бардоштан равона карда шуда буд ва дар ин самт ҳам муваффақиятҳо назар расанд. ба гуфтаи Мир Саидов, анҷумани расонаҳои мустақили тоҷикистон дар такмил баррасӣ ва ба ҷомеаи рӯзноманигорӣ расонидани қонунҳои марбут ба воситаҳои ахбори омма хеле фаъол будааст. дар гузашта анҷумани миллии расонаҳои мустақили тоҷикистон дар қазияҳои додгоҳии рӯзноманигорон аз онҳо муваффақона пуштибонӣ кардааст ки бархеро аз ҷаримаҳои ҳангуфт ва аз зиндон шудан раҳонидааст. вале Нуриддин Қаршибоев, раиси ин анҷуман, иқрор мекунад ки дар солҳои ахир дар ҳимояти рӯзноманигорон кам муваффақ буданд. солҳои охир мо сарфи назар аз он ки иқдом кардем то ба рӯзноманигорони мустақил, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ кӯмак расонем, вале меҳнати мо барабас рафт. яъне хоҳу нохоҳ онҳо ба муҷозот кашида шуданд, вале суолҳои зиёде ҳастанд ки ин қазияҳо то кадом дараҷа шаффоф баррасӣ шуданд, дар доираи қонун баррасӣ шуданд. анҷумани миллии расонаҳои мустақили тоҷикистон соли 1999 таъсис ёфтааст, замоне ки кишвар пас аз имзои созишномаи сулҳ ҳанӯз ба комилияти субот нарасида буд. дар он вақт теъдоди расонаҳои мустақил кам буд, аммо анҷуман ба хотири дастгирии онҳо ва мусоидат ба рушди расонаҳои мустақил ба фаъолият шурӯъ кард.